Субҳ ба хайр, духтаракои хушрӯи ман, подписчикои меҳрубон. Дар сафедии кофои латта омадам. Дар дарунаш 10 пакетик дора. Ҳозир ман як доша гирифтам. Бин, як ҷоя тайёр мекунем, маззашам мебинем. Чӣ хали мазза дорад, чӣ хали ощущенияҳо мети, ҳатман гав мезанам, лекин ана ин составша ман хондум. Одама сер мегирифтай, ба қувват мекардай, контроль веса будай и барои харобшавиам ёрдам мекардай. Масалан, жирный намешидай. Баъди ин мега то якчанд соата сер мегардӣ ва дар таркибаш як намуд шакаре дохтагӣ будиян, ки умуман дар жир, инами шакарои обычный мехӯрем, тааллуқ надоштай, умный сахар доштай. Так, приготовленияш намхай: обычный стаканда 150, 200, 150, 200 грамм меандозӣ, об меандозӣ, мекӯбӣ. Чанд намудаш биромада, як таъмишро заказ кардам ва ёша шав дидам, ки наличие, ва ёшам заказ кардам. Аввал рехтам, дидам, ки дар таркибаш чизе дошта. Хулоса, инам халия, тамошо бинам. Ма дар инаи блендрака мекунам. Мешавад, ки обычный дар стакан брези бикуниш. Ина, бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Ҳам қабамазаҳа, сливки дора. Маълуме, ки дар таркибаш сливки дора.